салом алайкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз мавзӯи ман дар бораи гирифтани замини бепул дар федератсияи русия ба киҳо замини бепул дода мешавад, дар кадом асос. ҳаминро ман ба шумо мушаххас конкретно яъне видео када пешниҳод мекунам. метавонед саволҳои худро дар поёни комментария дар ютуб нависед. вақт шавад бо ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. ғайри ин гуфтаниам ки зиёд инсонҳо ба ман занг мезанед, дастурочно ба саволи мо ҷавоб дем, мо дар назди фалон идорау мақомотем, шумо савоб намехоҳед. гуфта ба ман чунин суҳбатҳо мешавад. хоҳиш мекунам аз ман малол нашавед. ҳар яке шумо зан ҳастед, мард ҳастед, аз саҳар бомдода хондед ки хестед аз пайи зиндагии худ мешавед. ход дар рӯзгор кор мекунед, ход дар идора, ход дар давлат, ход дар бозор. ин аз пайи зиндагии худ мешавед. ҳамин бидонед ки ҳар як инсон аз пайи зиндагии худаш аст. ҳар як инсон кор дорад. ҳар як инсон банд аст ба ягон кор. масалан гирем, баъзан вақт баъзеят занг мезанед, фикр намекунед ҳамин инсон дар куҷо аст. масалан шахсан ман ҳуқуқшинос ҳастам, мумкин дар ягон идора ҳастам, оиди нафақаи ягон кас дар ягон идора суҳбат дорам бо ҳамун кормандон, ё оиди пособия, ё мумкин дар инфексия ҳастам, ё мумкин дар ягон мурофиаи судӣ дохили ҳамун маҷлиси судӣ шиштаам. ман низ корҳои судиро мебарам, масъалаи корҳои шаҳрвандиро, развод, баъдан алимент, тақсимоти моликияти зану шавҳар, тақсимоти замин, тақсимоти мерос, масалан касе қарздор бошад, тамоми корҳои судиро вақте ба мо шартнома мебанданд, дар кадом давлате набошад, дар асоси ваколатнома ба воситаи нотариус ман кор мебарам, дар судҳо иштирок мекунам. барои ҳамин хоҳиш мекунам шумо манро бифаҳмед. ман 24 соат телефон дар даст интизор намешавам кай клиентои ман мизоҷои ман занг мезанам, ман ба онҳо суҳбат кунам. на, инро бояд шумо нағз бидонед. ғайри ин ҳар як инсон 5 вақт намоз мехонад, ғайри ин инсон истироҳат мекунад, ғайри ин инсон ба ягон меҳмонӣ меравад, ё хонааш ягон меҳмон омадааст, ғайри ин ягон маъракаи азодорӣ меравад, ягон тӯй меравад. инсон ки шуд ҳама ин корҳо мешавад. барои ҳамин бояд ки бидонед. ва нафароне ки срочно ба саволотон ҷавоб гирифтан мехоҳед, срочно, масалан гирем, дар тамоми шаҳру ноҳия юрист адвокат аст, кабинетошон навистагӣ юрист адвокат. марҳамат дароед, срочно ҳамун маблағи ҳаққи хизмат шатиед, срочно ба шумо маслиҳати ҳуқуқӣ медиҳанд ё ки аризаҳо менависанд. агар ки нафароне ки интернетро сарфам меравед, дар интернет дароед, масалан дар саҳифаи одноклассники ман тамоми зиёд юристо, криминалистҳо тамоми давлатҳо ҳаст. дар кадом шаҳре бошед, мумкин дар ҳамун шаҳри шумо ҳамун адвокат юрист бошад, шинос шавед, телефон дорад, карта дорад, ҳаққи хизматша гузаронед, албатта маслиҳат кунед, договор кунед, дар ҳамун хонатон нишаста бошед ва хизмати шуморо мекунад. ҳозир ҳамин асри 21 асри хубе шудааст ки дар хонат мешинӣ, ба воситаи ҳамин телефон ҳама кора мебарӣ, юрист меёвӣ ё адвокат меёвӣ. масалан вай карта дорад, телефон дорад, кадом намуди хизмата ба шумо мерасонад, маслиҳат мекунед, чӣ қадар ҳаққи хизмати вая медиҳӣ, дар карташ пула мегузаронӣ, вай ҳамон ҳаққи хизмате ки гирифт аз пайи кори шумо мешавад. ариза навиштан дар кор бошад, ба тамоми мақомоту ба ҷои шумо ариза менависад. агар маслиҳати ҳуқуқӣ бошад, ба шумо маслиҳати ҳуқуқӣ мерасонад. аммо бидонед ки байни маслиҳати ҳуқуқӣ ва хизмати ҳуқуқӣ фарқи калон аст. маслиҳати ҳуқуқӣ яъне ба шумо маслиҳат медиҳад, ҳамон маслиҳатам бепул нест. ҳозир ки вақт дорад ки мешинад ним соат ба як кас гап мезанад, ҳеҷ кас. масалан гирем маслиҳати ҳуқуқӣ ба шумо мефаҳмонад, фалон фалон ҳуҷҷатҳоро гирифт, фалон идора равед, агар отказ канан рад кардам, бо ба фалон ҷо шикоят баред. ҳамонам маслиҳат аст, ба шумо роҳ нишон медиҳад. ғайри ин хизмати ҳуқуқӣ ин аст ки ариза менависад ба ягон мақомот идорае ки ба шумо лозим аст. масалан ариза менависад, хоб ба суд лозим аст, хоб ба мвд, хоб ба фсб, масалан ё ки ҳуқуқи шумо поймол шуд, ё ки фарзанди шуморо ба садиқу боғчаву мактаб нагирифтан, ариза дар кор, ё ки барои пособия ё пенсияи шуморо надодан, ариза шикоят ба идораи болои навиштан дар кор. ҳама ин кори юристу адвокат аст. шумо агар юрист адвокат бошед, марҳамат нависед, русиро донед, марҳамат нависед, қонунро донед, марҳамат нависед. агар ки надонед, марҳамат, юрист адвокат пур аст. муроҷиат кунед, ба воситаи интернет ё кабинетошон равед, ҳамон шаҳру ноҳия маслиҳат кунед, ҳаққи хизматшон атиед, ба шумо кӯмак мекунанд. аммо ҳеҷ кас бекор нест, 24 соат телефон дар даст, лаббай гӯяд, ба саволи шумо ҷавоб диҳад. хоҳиш мекунам инро бояд шумо худатон бифаҳмед. ҳар як инсон ақли солим дорад. фикр кунад ки ҳар як инсон дар зиндагӣ чӣ кор мекунад. хусусан юрист, адвокат, табибон доим серкоранд, доим мизоҷ клен доранд, доим ба кори банд ҳастанд.
масалан касе шартнома мебандад ба ман, ҳаққи хизмати манро медиҳад, мегӯяд ки барои суд ариза нависед, барои алимент, барои фалон фалон кор ё барои пенсия, ки маро пенсия надоданд, шумо ариза шикоятӣ нависед, масалан барои пособия. ман ки ҳаққи хизмати вайро гирифтам, ман чӣ хел аризаи вайро наменависам? ман маҷбур ҳастам, вақте вай ҳаққи хизмат додааст, ман маҷбур ҳастам ки аризаи вайро тезтар нависта, яъне кори вайро буд кардан дар кор. ҷавоб результат ҳамон вазорати идора метиҳад. ин кори ман нест, ариза навистан вазифаи ман аст. аз ҷавобро он идора ва вазорат чӣ хеле ки плюс минус вай вобаста аз идора ва вазорат аст. баъдан оиди замин, баъзеҳо савол медиҳед, замини бепул ба нафароне дода мешавад ки масалан 3 фарзанд доранд дар федератсияи русия, многодетни оила ҳастанд ва дар ҳамон ҷое ки зиндагонӣ мекунанд 5 соли ровна бояд регистратсия дошта бошанд тамоми аму аҳли оилашон. 5 соли ровна ки регистратсия бошад, ҳуҷҷатҳои худро пурра мегиранд, мераванд ба воситаи госуслуг МФЦ ариза меспоранд администратсия город. баъдан амо администратсия город аризаҳоро ҳуҷҷатҳоро қабул мекунад ва бинад ки ягон хатогӣ набошад, шуморо дар навбати замин мемонад. вақте ки шумо ариза супоридед, баъди 1 ҳафта метавонед ки ҳамон администратсия городам ба воситаи интернетам, агар русиро донед мефаҳмед ҷавобаша, ба воситаи телефонам метавонед фаҳмида, инчунин метавонед ҳамоҷа худатон рафта муроҷиат кунед ки ман ариза додам, мехоҳам ки ҷавобашро фаҳмам ки дар кадом навбат ҳастам. онҳо ба шумо ҷавоби навбатро нишон метиҳанд, яъне чандум нафар навбат истодаед. навбатро ҳар замон, мисол 1 моҳ 2 моҳ баъд рафта хабар мегиред, мефаҳмед ки дар навбати чандум ҳастед ва навбат ки наздик шуд ба шумо огаҳ мекунанд ва масалан гирем қарор мебарорад администратсия город. дар асоси қарор шумо дар ҳамон замин рафта, яъне ки он замин замини шумо аст, шумо имконият доред дар он сохтмон кунед ва зиндагонии худро баред. нафарони оиди замин, гирифтани замин, масалан саволҳо доранд, дар поёни комментария дар ютуб марҳамат нависед. масалан вақт шуд ба саволи шумо ман ҷавоб медиҳам, бо ҳам хел видео мекунам. нафароне ки срочно мехоҳед ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳанд, марҳамат юрист адвокат дар тамоми ҷо ҳаст, чӣ ба воситаи интернет, чӣ ба воситаи кабинетҳошон рафта муроҷиат кунед, маслиҳат кунед, договор кунед, ҳама хизмати шуморо, яъне гуфти русо дастрочно тезтар хизмати шуморо буд мекунам. барои ҳамин ғайри ин нафароне дар бораи пенсия нафақа ба ман савол додед, нафақаи шумо отказ шуд, сабаби отказро бояд ба шумо хатӣ диҳанд, ба даҳоне хатӣ диҳанд. вақте шумо ҳуҷҷатҳои худро агар ба воситаи госуслуки худатон муроҷиат кардед ва дар асоси ҳамон ариза ва ҳуҷҷатҳои шумо ба шумо ҷавоби қонунӣ додану ҳамон рад кардан, отказ кардан, ана ҳамона ҷавобша бояд шумо гиреду бо аз болои ӯ шикоят баред. дар амони Аллоҳ бошед. Бо шумо буд ҳуқуқшинос.